рассоми ҷавон Зульфия Ҷураева аз синни 7 солагӣ ба расмкашӣ шурӯъ намудааст. Хатмкардаи коллеҷи рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов ва дар айни замон донишҷӯи риштаи меъморӣ ва сохтумони донишгоҳи политехникии Тоҷикистон ба номи академик Осимӣ мебошад. Ӯ мегӯяд касбаш зиндагии вай аст ва худро бе қаламу рангҳо тасаввур карда наметавонад. ман вақте ки расм мекашам, ман худамро озод ҳис мекунам ва ин ба ман мушкилӣ намедиҳад. одатан асарҳои худро барои пешниҳод ба маҳфилҳо ва ё бо фармоиши муштариёнаш мекашад. Зульфияро барои тасвири нақшу нигори гуногун дар девори марказҳои таълимию дилхушӣ, қаҳвахонаҳо, ороишхонаҳо ва ҳатто хонаҳои истиқоматӣ низ даъват мекунанд. Муштариёнаш низ аз кори ӯ розиянд. дар вақтҳои холиям ман фармоиш мегирам. ин манба даромад мешавад ва ин манба маъқул дар девор кашидан. Расмои ман дар қаҳвахонаҳо ва марказҳои таълимӣ ҳаст. Ман бисёртар дар деворҳо расмои дарахт, расмои бино, ҳар хел расмо мекашам. чун дар риштаи лоиҳакашӣ таҳсил мекунад, дар нақшакашӣ низ маҳорати хуб дорад. барои ширкатҳои тарғиботию тиҷоратӣ низ эскиз омода мекунад. муштариёни зиёд ҳам дорад. ҳамчунин Зульфия 5 забони хориҷиро медонад ва бо забономӯзиро идома дода истодааст. мегӯяд ки донистани забонҳои хориҷӣ ӯро дар кораш боз ҳам муваффақ мегардонад. Зульфия ният дорад ки мактаби рассомии худро таъсис диҳад. ҳатто барои амалии он нақшаҳо низ мекашад. ман ният дорам ки маркази таълимӣ кушоям, ҳамаи ҷавононро ҷалб намоям ба маркази худам ва мехоҳам ки ҷавонони тоҷикро ба дигар давлатҳо муаррифӣ намоям. зульфия мехоҳад баъд аз хатми донишгоҳ фаъолияти худро ҳамчун лоиҳакаш шурӯъ намуда, маҳорати худро тақвият бахшад ва ҳамчун меъмор лоиҳаҳои ҷадиди сохтумонҳои бузургро ба уҳда гирад.